Дирус Амчунин дар буриши кучаҳои айни ва зебунистои ноҳияи Шоҳмансури пойтахт асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ ба бунёди корхонаҳои нави истеҳсолии минтақаи саноатии Душанбе оғози расмӣ бахшиданд. Калонтарин корхонае дар минтақаи саноатии Душанбе бунёдшаванда корхонаи коркарди пахта то ҳадди ниҳоӣ ва истеҳсоли маҳсулоти пахтагин мебошад, ки бо харҷи 5 миллион сомонӣ сохта шуда, дар он 2000 нафар соҳиби ҷои кор мешаванд. Гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор. 20 сентябри соли равон асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ дар буриши кучаҳои айнӣ ва зебунистои ноҳияи Шоҳмансури пойтахт ба бунёди корхонаҳои нави истеҳсолии минтақаи саноатии шаҳри Душанбе оғози расмӣ бахшиданд. Дар ин ҷо нахуст ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон лоиҳаи сохтмон ва иқтидору имконияти истеҳсолии 9 корхонаи нави саноатӣ ки ба истиқболи шоистаи 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар майдони қариб 9 гектар бо саҳми ширкатҳои тавлидотӣ ва соҳибкорони ватанӣ сохта мешаванд, муаррифӣ карда шуд. Иқдоми мазкур, ки дар асоси дастуру ҳидоятҳои бевоситаи пешвои миллат аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар заминаи ҳамкории судманди давлат бо бахши хусусӣ амалӣ карда мешавад, ширкатҳои ватанӣ ва соҳибкорони инфиродӣ, асосан корхонаи коркарди пахта ва истеҳсоли маҳсулоти пахтагин, коргоҳи духти либоси мардона, занона, кӯдакона ва эҳёи ҳунарҳои мардумӣ, корхонаи маҳсулоти ордӣ, коркарди меваи хушк ва афшура аз мева, корхонаи истеҳсоли маҳсулоти нимтайёр ва яхмос, корхонаи истеҳсоли маҳсулоти ордӣ ва қаннодӣ, корхонаи истеҳсоли профилҳо ва конструксияҳои металлӣ, корхонаи коркарди сангҳои ранга ва худҷило, корхонаи истеҳсоли маснуоти ҳифзкунанда, васлкунандаҳои барқӣ ва таҷҳизоти барқӣ, корхонаи истеҳсоли чароғпояҳои светодиодӣ ва лампаҳоро бунёд менамоянд. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки бо инобат гирифтани талаботи аҳолӣ ва афзоиш бахшидани иқтидори содиротии мамлакат, дар ин корхонаҳо молу маҳсулоти дар бозори ҷаҳонӣ рақобатпазир истеҳсол карда шуда, дар марҳилаи аввал беш аз 3000 нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин мегарданд. бисёр иқдоми хуб шуд, ки ин минтақаи саноатӣ бунёд мегардад ва дар вақтҳои наздик ба истифода бурда мешавад ва чандин корхонаи нави истеҳсолӣ ташкил мешавад. ҳамчунон ширкати Асрори Санг ҳам иқдом гирифт, ки як корхонаи нави озиразамон бунёд намояд ва тақрибан дар ҳудуди 100 нафар бо ҷои кор таъмин мешавад. асосан корхонаи мо бо коркарди сангҳои ранга ва худҷило машғул аст. бисёртар маҳсулотҳои армӯғонҳо. ин бисёр хуш аст ба меҳмонон, ба хориҷоне, ки ба кишвари мо сафар доранд, бисёр хуш доранд ин маҳсулоти моро. асосан аз маҳсулото, аз ашёи хоми ватанӣ маҳсулот тавлид мешавад ва ба хориҷи кишвар содирот карда мешавад. ҷидимиме шаҳзода, яъне мо иқдом гирифтем, ки як фабрикаи дӯзандагӣ, ки ба духтани либосҳои занона, мардона ва кӯдакона, инчунин омезонидани занҳои духтарони тоҷик бо духти либосҳои аврупоӣ ва миллӣ ташкил кунем. мо мунтазаман иқдом гирифтаем, ки 100 нафар занонро бо ҷои кори доимӣ таъмин намоем. таҷҳизотҳо аз хориҷи кишвар дароварда мешавад, сифати баланд, молҳои рақобатпазир ба нақша гирифта шудаанд. калонтарин корхонаи дар минтақаи саноатии Душанбе бунёдшаванда корхонаи коркарди пахта то ҳадди ниҳоӣ ва истеҳсоли маҳсулоти пахтагин мебошад, ки бо харҷи 50 миллион сомонӣ сохта шуда, дар он 2000 нафар соҳиби ҷои кор мешаванд. дар маҷмӯъ барои бунёду муҷаҳҳазгардонии 9 корхонаи нави саноатӣ сарфи қариб 150 миллион сомонӣ пешбинӣ гардидааст. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат бо роҳбарони ширкатҳо ва соҳибкорон изҳор доштанд, ки дар шароити имрӯза воридоти технологияи нави инновационӣ имкон медиҳад, ки раванди саноатикунонӣ таъмин гардад. бо таваҷҷӯҳ ба рушди соҳаи саноат, аз ҷумла тавлиди молу маҳсулоти рақобатпазир, таъкид гардид, ки дар корхонаҳои минтақаи саноатии шаҳри Душанбе технологияи муосири истеҳсоли бонуфузтарин ширкатҳои федератсияи Россия, ҷумҳурии мардумии Чин, Олмон, Италия, Белгия, Кореяи Ҷанубӣ ва Туркия васлу насб карда мешаванд.
اصلا کارخانه که ساخته میشن کارخانه صنعت سبوک میباشن استحصالات خوراکه و بعضی استحصالات مصنوعات های لازمه که تا امروز از دیگر کشورها وارد میگشتن استحصال کرده شده به شهروندان پیشنهاد میگردن. ما تصمیم گرفتیم که در این منطقه یک کارخانه کلان را بنیاد نماییم و در دور اول ما 50 نفر و در دور دویم عموما 100 جای کاری را تشکیل میدهیم. امروز که در منطقه صنعتی که با اشتراک جناب عالی سنگ اساس گذاشته شد کارخانه ما تصمیم گرفت که یک کارخانه برای استحصال اسباب های برقی شروع کنیم که در اینجا تقریبا حدود زیاد از 100 نفر با کار فراگیر می شود و به همگان معلوم است که اساس به کردن زندگی مردم این استحصالات است و ما هم تصمیم گرفتیم که تا جشن گرفتن 30 سالگی استقلالیت جمهوری تاجیکستان این کارخانه را به اتمام رسانیم. مسئولان جمعیت های دارای مسئولیت محدودی وحدت، شهزاده، گرینگولد، نورد، ازیامیتال، اسراریسنگ، نقلی تالکو و تکنولوژی برقی و بیخطری به سروری دولت وعده دادند که مرحله به مرحله تا جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی کارخانه های نو پوره موردی بهره‌برداری قرار می گیرند. یادآور می شویم که هدف اساسی حکومت جمهوری از تأسیس منطقه های صنعتی و اقتصادی در شهر و نوحیه های مملکت فراهم آوردن شرایط مساعد برای فعالیت صاحبکاری، کارکرد اشیای خام تا حد نهایی، تأمین بازار داخلی با محصولات خوش صفت، افزایش بخشیدن اقتدار صادراتی و تأسیس جایهای نوی کاری به حساب می رود.